салом алайкум каса бародарои дуру наздик касои моро тамошо мекунад дастгирӣ мекунад канали моро канали де бародарон канали дигаримон дунё бо мо диномат бароту фастам як бори дига бародарҷонон моҳи шарифи рамазон муборак шавад ба ҳаматон ва ҳама шумо сарбаландӣ хонободӣ умри дароз тани сиҳат орзумандам ва бигзор чӣ орзуе дар дил дорен ҷомаи амал пӯшад иншоалло ки дар моҳи шарифи рамазон худованд файз бараката зиёд мегардонад ва вабои асра иншоалло ки байн мебара. Зинда бошем бародарҷонон, бидроем ку я чақчақ кунем. Дар шаҳри Кӯлоб қарор дорем бо даъво. Ассалому алайкум братина. Ва алайкум салом аралаштави Фирӯзҷон, хуби коро хубай саломатӣ зиндагиҳо масозай. Биё дами дим хуш омадӣ. Ҳама каса хубен? Надидем бародарҷонон. Гулои баҳорӣ алфзор иштияк саломатиҳо хуб бошад шукрона худованд соҳи хуби мешаҳад раҳмат бародарҷон як бор гуфтум кӯҳани бародарро як бори дига табрик кунем ба моҳи муборак. Зиндагиҳо хубай коро хубай саломатиҳот хубай чӯ када гаштистай. Биёем бародаро ку як чақчақ кунем дар ин бегаи футбол намерем чақчақ мекунем қай бародаро. Ҳама зур дига коро хуб. на бародаро тамошо кунем. Чӯ кади тигр? рамадака қаландар хубе коро хубай зиндагиҳо хушомад ёдам сеем. ҳама тинҷе охӣ моҳи шариф як бор дига муборак бошад ба ҳаматон. ку бинависем қа чақчақ кунем бародарҷонон. ва алайкум салом таҷик сози коро хубай зиндагиҳо хубай. иҷа кадом тарафи Кӯлобай бародарҷон пашадара шунавидаги бошӣ аён боло ҷомӣ ҳамун ҷо як бор дига ишонтонтам мубораки моҳи шарифи рамазон ратака шумодам ка қаландар зинда бошен. ина бародарҷонон тамошо кунен чӯ чабиқа биёр оғи чӯ чози сағира камера намекуна камера пеш мебари мегиреза шуморо хуме шикри алло хуб беҳтар шумо созе коро хубай ба ҳаматон моҳи шаҳри рамазон муборак бошад дӯстон. ба ҳама шумо муборак бошад бародарҷоно зинда бошем. чо мекунӣ тарафуда ака пеш хона даём ина хонаи тада пеш хона даём чӯва мегиреза намедонам ба худо мегӯ камераш кунам душмонат мекунам. агар ниҳато даст видео кунем ро хай ба кала намегира сағира изо кашидистай ӯзиро